Ассалому алейкум бинандагони азиз. Оё медонед дорӯе ҳаст ки метавонад барои беҳсозӣ ва нигаҳдории кори дилу рагҳо, асаб ва ҳатто дарозумрию зиндагии хуби мо инсонҳо кӯмак расонад. Бар замми ин комилан ройгон асту ягон таъсироти манфӣ надорад ва ин пиёдагардӣ аст. Имрӯз ба барнома мутахассиси соҳаи тандурустӣ, табиби бемориҳои дарунӣ Эраҷ Мирзоевро даъват намудем, то роҷеъ ба ин мавзӯъ барои мову шумо муфассалтар маълумот диҳанд. Ассалому алейкум, шуморо ба барнома хушомадед мегӯем. Суоли нахустини мо ин аст ки чаро илми тиб маҳз пиёдагардиро нисбат ба дигар намудҳои варзиш муфидтар ва бехатар меҳисобад? Пиёдагардӣ яъне қадамзанӣ яке аз муҳимтарин, бехатарноктарин машқҳое мебошад ки нисбат ба дигар машқҳои ҷисмонӣ ба саломатии инсон, мақсад хавфу хатаре ки осеб ба узви инсон мерасонад, ин таъсирро надорад. Аз кадом ҳисоб бехатар ҳисобида мешавад? аз ҳисобе ки нисбати дигар машқҳои ҷисмонӣ ба ягон системаи узвубофтаҳои инсон, на мушакҳо, на системаи дилу рагҳо, на системаи устухонӣ таъсири манфӣ, яъне осеб намерасонад. Агар дигар машқҳои ҷисмонӣ, қувваҳои ҷисмониро гирем, дар ҳамаи ин машқҳои ҷисмонӣ хавфи осеб бардоштани узви инсон, ягон узви инсон вуҷуд дорад. Ва пиёдагардӣ аз ҳама дар ҳамаи синну сол, ҳам калонсолон, синну соли миёна, ҳамаи бемориҳои диабети қанд, бемориҳои фишорбаландӣ, инсонҳои фарбеҳ барои ҳама мувофиқ мебошад. Ва дар ҳама синну сол инсон метавонад ба пиёдагардӣ машғул шавад. Мо метавонем бигӯем ки барои машғул шудан, масалан фарз кардем ба давидан, бояд кас аввал бо табиби муолиҷавияш машварат кунад. Чунки он метавонад, агар ягон бемориҳои дил дошта бошад, то ҷои маълумот дорем, зиднишондод дошта метавонад. Дигар машқҳои ҷисмонӣ, дигар қувваҳое ки масалан футбол бозӣ кардан ё гӯштин гирифтан, дигар машқҳо аз инсон қувваи зиёди ҷисмониро талаб мекунанд. Аммо пиёдагардӣ аз инсон қувваи зиёди ҷисмониро талаб намекунад. Қариб ки зидди нишондод барои ин пиёдагардӣ вуҷуд надорад. Барои ҳамаи синну сол, барои ҳамаи бемориҳо қариб метавонад ки шахсон истифода баранд. Новобаста аз оне ки мубталои кадом беморӣ ҳаст, метавонад ки ҳар як инсон ба ин намуди машғулияти ҷисмонӣ машғул шавад. бале, ҳамаи шахсон метавонанд, вале як нуқтаи дигарро бояд қайд намоем ки инсонҳое ки беморони бомдард ҳастанд ё осеби шикастагӣ осеб доранд, инҳо наметавонанд ки ба пиёдагардӣ машғул шаванд то барқарор шудани ҳолатшон. Яъне ки барои ба пиёдагардӣ машғул шудан шарт нест ки назди ягон мутахассис рафта машварат кунад. Шарт нест. Ҳамаи инсонҳо метавонанд ки ҳамарӯза ба пиёдагардӣ машғул шаванд. Ин яке аз беҳтарин роҳи пурқувват кардани саломатӣ, барқарор кардани иммунитет, барқарор кардани кори дилу рагҳои хунгард, мунтазам намудани фишори хун, паст кардани вазни зиёдатӣ ҳама тарафа кӯмак мерасонад. Оё воқеан ҳам пиёдагардӣ метавонад ки ҷойи машқҳои вазнин дар толорҳои варзиширо бигирад ё на? На ҳама вақт. Пиёдагардӣ наметавонад ки машқҳое ки зиёди барои пурқувват кардани устухонҳо, барои пурқувват кардани мушакҳо истифода мебарем, ҷои онҳоро ҳама вақт гирифтан наметавонад. Инҳо дар якҷоягӣ метавонанд якдигарро пурра кунанд. Ҳам пиёдагардӣ, ҳам машқҳои ҷисмонӣ метавонем ки инро истифода барем. Дар кадом ҳолатҳо ва барои кадом гурӯҳи аҳолӣ пиёдагардӣ тавсия дода мешавад? пиёдагардӣ қариб ба тамоми гурӯҳи аҳолӣ тавсия дода мешавад. Зидди нишондод барои ягон гурӯҳи махсус надорад. ҳамаи беморони гирифтори диабети қанд, беморони гирифтори фишорбаландӣ, беморони фарбеҳӣ ҳама метавонанд комилан истифода баранд аз пиёдагардӣ. Тавсияи машҳури 10,000 қадам дар як шабонарӯз воқеан ҳам дуруст аст ё ин ки як роҳи таблиғ аст ё чизи дигар? 10,000 қадам ин як рақам аст. Аввалан бояд қадамзанӣ ин одати ҳамарӯзаи мо ҳаст. Мо аз хона мебароем, ба ҷои кор меравем, ба харид меравем, ҳама тарафа қадамзанӣ мо ҳамарӯза қадамзанӣ мо вуҷуд дорад.
این رقم به فکر من لازم نیست که مثال ما رقم را نگاه کنیم. همه روزه زیاده از 6-8 هزار قدم زیاد برای سلامتی انسان فایده‌ناک است. شرط نیست که زیاده از 10 هزار قدم باشد. مهم آن است که همه روزه قدم زنیم. нафароне ки бештари вақти худро дар ҳолати нишастан сипарӣ менамоянд, барои онҳо чӣ тавсияҳо медиҳед? فرونه که بیشتر نشسته کار میکنن امکانیت باشد هر 30-60 دقیقه امکانیت باشد دوامی 2-3 دقیقه خسته به پیاده‌گردی مشغول شوند. نقطه دیگر را باید قید کنم که هنگامی که از کار به کار می آیند از نقلیات امکانیت باشد یک ایستگاه پیشتر فرامده به جای کار پیاده قدم زنند یا در وقتی به خوراک نصف روزی برآمدن یگان پیاده قدم زنند و هنگامی از کار به خانه رفتن نیز امکانیت باشد با قدم زنی مشغول شوند. пиёдагардӣ ягон қоидаҳои хоси худро дорад? вақте ки шахс мехоҳад ба пиёдагардӣ рӯ оварад, бояд чиҳоро риоя кунад, чиро ба назар бигирад? пиёдагардӣ қоидаи махсуси худро надорад. пеш аз ҳама либоси озод бояд бошад ва пойафзоли хулай барои ҳаракат бояд бошад ва суръати ҳаракатро бояд низ дар назар гирифт. агар миёна ҳаракат кунем масофаро дуртар гирифтан лозим. агар суръатмон тезтар бошад масофа кӯтоҳтар бошад ҳам мунтазам дар як рӯз 2-3 маротиба ақаллан пиёдагардӣ лозим аст. бисёртар вақти беҳтар субҳ ва шом. бештар вақте ки мо ба саҳифаҳои интернетӣ назар андозем, агар субҳгоҳон ба пиёдагардӣ машғул шуданро тавсия медиҳанд, оё дар воқеъ субҳ ба пиёдагардӣ машғул шудан нисбат ба оне ки нисфирӯзӣ ё ин ки шом ба пиёдагардӣ машғул шавем ягон афзалият дорад ё ин ки на? агар ҳа, пас чаро маҳз субҳ? пиёдагардии субҳгоҳон ва шомгоҳон аз ҳама беҳтар аст. нисбате ки нисфирӯзӣ ё ҳавои гарм ба мо қадам мезанем, аз ҳама беҳтар пиёдагардии субҳ ва шомгоҳон аст. барои ин ки субҳ вақте ки мо аз хоб мехезем, пиёдагардӣ бехатараш аз ҳама хӯрок нохӯрдан. мо ҳаракат муддати 30 дақиқа, агар барои вазн кам кардан бошад муддати зиёда аз 45-60 дақиқа бояд ба қадамзанӣ машғул шавем. ҳангоми шом бошад бисёртар баъди кор инсонро ором мекунад, роҳат мекунад. қадамзанӣ муфид аст. алоқа байни қадамзанӣ ки дар ин ҷо бисёртар пойҳо ҳаракат мекунанд ва системаи асаб дар чиз мегӯянд ки худи шумо низ ҳозир зикр намудед ки асабро ором мекунад. ин ҷо алоқа дар чи аст? ҳангоме ки мо қадам мезанем бештар системаи мағзи сари мо моддаҳои фаъоли биологӣ ҳосил мекунад. моддаҳои фаъоли биологӣ ин чи? моддаҳое ки ба организм таъсири мусбӣ мерасонанд. аз ҷумла серотонин, эндорфин, дофамин. инҳо дар давоми ҳаракати мо вақте ки қадамзанӣ мунтазам қадам мезанем ҳосил шуда стресс, изтиробро нисбатан кам мекунанд. ин моддаҳо рӯҳияи инсонро баланд мекунанд, ҳосил мешавад. ва инчунин дар организми мо як ҳормони кортизол ҳаст. вақте ки миқдори он аз ҳад зиёд бошад инсон доим дар ҳаяҷон, стресс, изтироб ҳаст. вақте ки мо қадам мезанем миқдори гормони кортизол нисбатан кам мешавад ва инсон ором, стресс ва депрессияш кам мешавад. аз ин бармеояд ки онҳое ки аз стресси музмин, аз депрессия азият мекашанд метавонанд ки ба қадамзанӣ машғул шаванд. барои инсонҳое ки дар депрессия, стресс ҳастанд, ҳама табобати беҳтарин пеш аз ҳама ин қадамзанӣ аст. қадамзанӣ стресс ва изтиробро аз байн мебарад. пӯшида нест ки дар замони муосир мо инсонҳо ҳама вақт дар ҳолати нишаста ҳастем. яъне ки нишаста кор мекунем, нишаста ба кор меравем, нишаста хӯрок мехӯрем ва ҳатто бубинед ки имрӯз зиндагӣ ончунон осон шудааст ки дар ҷои нишастаамон мо ҳатто хӯроки мехостаамонро дархост мекунем ё ҳар чизи дигар, либосу дигар чизҳоро. он нафароне ки ҳамин гуна рафти зиндагӣ доранд бояд пиёдагардиро аз чӣ шурӯъ намоянд? суръати пиёдагардӣ бояд чӣ гуна бошад? масофа чӣ қадар бошад? ва давомнокӣ бояд чӣ қадар бошад? шахсоне ки доим дар ҷои нишаста кор мекунанд, бештар ин шахсон сатҳи зиндагии ин шахсон бисёртар ба муҳити
беруна вобастагии кам доранд. Инҳо бештар ба стресси зиёд доранд. вақте ки инсон ҳаракат кам мекунад, ба муҳити беруна иртиботи кам дорад, доим дар изтироб, стресс аст ва бештар ба бемориҳои фарбеҳӣ ва метавонад то диабети қанди нави 2 оварда расонад. аз ҳисобе ки вақте ки инсон ҳаракат намекунад, бемории диабети қанди нави 2 пеш аз ҳама аз инсонҳое пайдо мешавад ки ҳаракатшон камай ва фарбеҳанд. диабети қанди нави 2 беморие ҳаст ки ҳамон инсулин дар организми мо ҳосил мешавад, аммо инсулин ба ҷои лозима рафта намерасад. инсулин резистентност мегӯянд. бештар ба ин бемориҳои системи қалби, рагӣ, инфаркт, инсулт ва диабети қанд гирифтор мешавад. ва шахсоне ки умуман ҳаракат намекунанд, мо тавсия медиҳем ки аз худи ҳозир қадамзаниро шурӯъ намоянд. пиёдагардӣ ба системаи қалби рагӣ чӣ гуна таъсир мерасонад? пиёдагардӣ қадамзанӣ пеш аз ҳама ба системаи қалби рагӣ як чанд таъсирҳои мусбати худро дорад. якум дараҷа кори дилро муътадил мегардонад, хунгардишро фаъол месозад, фишори хунро паст менамояд, ба хавфи сар задани сактаи миокард ва сактаи мағзи сариро пешгирӣ менамояд ва холестерини хубро, мо дар организм ду намуди холестерин дорем. холестерини зичияш паст ва холестерини зичияш баланд. холестерини зичияш баланд ин холестерини хуб мебошад ки ба инсон таъсири мусбат дорад ва ҳангоми пиёдагардӣ холестерини хуб дар организм зиёд мешавад. барои онҳое ки хавфи дучоршавӣ ба бемориҳои дилу рагҳоро доранд, дар як рӯз чанд дақиқа ё ин ки чанд қадам задан тавсия дода мешавад? барои беморие ки системи қалби рагӣ доранд, мо тавсия медиҳем ки зиёда аз 20 дақиқа ҳаракат метавонад барои системи қалби рагӣ кофӣ бошад. барои бемории ишемикии дил ҳаракати зиёди ҷисмонӣ мумкин нест. пиёдагардии мунтазам кофӣ аст. барои беморони асаб ҳаракати зиёди ҷисмонӣ, ҳаракатҳои зиёди ҷисмонӣ зарари махсус надорад. танҳо барои беморони системи дилу рагҳо, беморони ишемикии дил. он нафароне ки бемориҳои дилу рагҳоро доранд, беҳтараш ки бо табиби муолиҷавияшон сараввал машварат намоянд ва баъдан бо тавсияи ӯ ҳам ба пиёдагардӣ, суръати пиёдагардӣ, давомнокии онро муайян намоянд ва ҳам бо машварати ӯ муайян кунанд ки ба намуди дигари варзиш машғул шаванд ё на. бале, имконият бошад бо табиби дилшинос ҳамсӯҳбат шуда, баъд метавонанд ки машқҳои ҷисмониро барои худ интихоб намоянд. ё пиёдагардӣ ё машқҳои ҳаррӯзае ки барои қувваи ҷисмониро зиёд кардан, барои қувваи мушакҳо, барои қувваи системи такая ҳаракат метавонанд тавсияи духтури дилшиносро гиранд. нафаре ки то ин дам ба пиёдагардӣ машғул набуд, аммо бо дарки он ки пиёдагардӣ манфиатҳои зиёд дорад, имрӯз мехоҳад ба пиёдагардӣ машғул шавад, таъсироти хуби ана ҳамин машғулияти ҷисмониро баъд аз гузашти чанд вақт метавонад ки дар худаш эҳсос намояд? таъсироти мусбии пиёдагардиро мо метавонем аз лаҳзаҳои аввал эҳсос намоем, аммо пиёдагардии мунтазам дар давоми зиёда аз 2 ҳафта бештар метавонад саломатии инсонро хеле нисбате ки пештар пиёдагардӣ намекард хеле беҳтар ҳис намояд. пиёдагардӣ дар танзими қанди хун ва кам кардани вазни бадан, агар шахс зиёдвазнӣ ё фарбеҳӣ дошта бошад, чӣ нақш дорад? пиёдагардӣ дар танзими қанди хун ва паст кардани вазни бадан хеле муфид мебошад. барои паст кардани қанди хун саҳаргоҳон пеш аз хӯрок ва ҳам баъди хӯрок зиёда то 30 дақиқа ҳаракат намудан метавонад қанди хунро паст намояд. аммо барое ки мо хоҳем ки вазни баданро кам кунем, мо бояд дар як шабонарӯз зиёда аз 45-60 дақиқа ҳаракати мунтазам ва қадамзании мунтазам дошта бошем. ин 40-60 дақиқае ки гуфтед бояд дар як маврид бошад ё ин ки метавонем масалан 30 дақиқа субҳгоҳон ва 30 дақиқаи боқимонда шомгоҳон ба қадамзанӣ машғул шавем? ҳар ду маврид ҳам муфид аст. бештар субҳгоҳон метавонем 30 дақиқа ва шом
метавонем 30 дақиқа қадамзанӣ мунтазам иҷро намоем. яъне барои худи инсон чӣ хел қулай бошад? бале, инсонҳое ҳастанд ки вақти кофии 60 дақиқа яъне 1 соати пурра қадамзанӣ имконият надоранд. метавонанд ним соат саҳар, ним соат бегоҳ қадамзанӣ иҷро намоям. тамошобинони азиз, ёдовар мешавем ки ҳамсӯҳбати мо буданд табиби бемориҳои даруна, мутахассиси соҳаи тандурустӣ Эраҷ Мирзоев. ба шумо бори дигар сипос мегӯем. умед ва боварии зиёд дорем ки баъд аз тамошои нашри имрӯзаи барнома шумо ба саломатиятон диққати махсус зоҳир намуда ҳатман ҳадиақал ба оддитарин машғулияти ҷисмонӣ яъне пиёдагардӣ машғул мешавед. падруд то дуруди дигар. Shake